салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, касоне ки бисёр дар бораи кор дар ширкати атомӣ личкаи худамда менависен, чунки медонен ки ман кор мекунам, ма шуморо чӣ гуфтаним? Апай Гуля яке аз коргарои ширкати атомӣ мебошад ва дар муддати кӯтоҳ командаи худша ҷамъ кардагиай, маошора ҷамъ кардагиай, хулоса кора хушрӯ мефаҳмонатона, бидрои бинависешона ҳами рақамода оиди кор дар атомӣ маълумоти зиёдтар шумода метия. чӣ тавре ки шумо медонед, дар ширкати атомӣ дар 6 моҳ як бор харид кардан дар корай ва балотон дар ин ширкат намесӯзад ва кор чӣ хеле ки гуфтум нисбатан осонтарай назар ба дигар ширкатҳо. Хулоса дӯстони азиз, чӣ гуфтанем? Сертификати ҳалол дорад ширкати атомӣ. Духтарои тоҷик аллакай ойлукшона гирифтанд, мотиватсия додестиянд дигар одамода ва ҳама қариб ки атомида кор кардестиянд, барое ки кор осон ва хушрӯхе агар бифаҳмонандтона, шумо ин кора сразу ёд мегирен. касоне ки мехоҳед дар ширкати атомӣ ҳамкорӣ кунед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экран апай Гуля бинависед, ҳамаша оиди кор мефаҳмонандтон. тамошобинон салом алейкум. офтобака бинем. ирӯз 16 январи соли 2023 дӯстони азиз ва ина ҳама чие ки сар зад нишонтон медодум ку гулора инаҳа ҳамаи ҳами анамихел ҳамин рӯз ма ки ният дорум ки ов нест ку дар ҳиҷо даже дар магазино ови 5 литра нест. чӣ хеле ки дина гуфту ният дорум ки ирӯз як бало када ай овои ҳамид ай барфои ҳамидия ҷамъ када курткама шум, барое ки пагамам вохӯрӣ бояд барам. як вохӯрӣ мерем барои як кори дигар, агар ки маҳқулмон шавам ана баъд ма шумода нақл мекунам ки чӣ корай чӣ борай ширкати ватанӣ. очам омадастед, дина рафтем очамо хабар гирифтем бо ирӯз чӣ кориш биромада хале пеши шумо биём ва хонаи Нилуфар барам. майли гуфтум дар хонаки дина яҷоя меомадем, очам омадаста ҳама падём шудем да апаи корбор анам хеле ях ҳаво ҳамоки хунук сасулкора бине иёрара амунали мешиканад ки гудако санг мепартоянд ки интересная шонда и бишиканад аз замин трак бғалта гудакуда интересная. фарумарза чӣ рой кардистам ба сари тағора шикаст ку бура тағора хар биёр. гуфтум айна барои ручной шуштан, айнаи ухали дорем барои чӣ меканшанд стиралка. тағора фаҳмидия чанд қа боша куртка будрояда друж дара пуш фарумарз майли ана барое ки тағора қатимо чӣ кардем ку номушчия каток кардем тағора шикаст нақа кор кардем тағора яса чамфомо калон будагда гудак медрова сарша мешушт оз тағора нест ки ана чӣ кунем ма чӣ бушум либос курткама тачне ҳастай майдатар да у куртка шушта намешавад, да у наски паски мешавад шушта ана ки тамом бра фармозаги сел кунам ба оброва ҳаво зуро бахара тағора биёра. инаи бача шал то соати 5 бедор буд, режимиш вайрон шуда то 5 мультик тамошо дошт. нако соат 12 хова хов але бургер тайёр кардаи дадаш и друж зелим помидор огурец доштем чӯ накардем о ҳамин рӯз банка харида будем дахони мо ҳама чи тестамош и ҳичи надора майонезам надора кетчупам надоре о май гад чӣ хел кетчупча дар ҷо халадин не тезак не шикои саҳари рӯз қати аз жика бировардиан нав харидиан ку лимон инуни сиёҳ ҳакаи харидиан мана медонам ман дина надидам дар касса нони сиёҳ ашан хариде акиҷо гулбута фаромарз овард и худаш дина шав бо магазин дромада буда фаҳму навигарии ов дар хонаи ҳамсоя ана чӣ шида ҳуй шида
بیای خودش اومد که بیای او برای گفت چه سایده او گرفتیم چه همه مردم قریب او دادسته ثواب همه را میگیره پشت خونهش که یک 10 آدم قدیم بقلاشکا و مقلاشکا اما короче бочка чайком мы уже пыркада вардестем ови качалка чи айтай замин зато уже об намехарем ирӯз масалаи об пыркини айру миллион рафтестай пишакчаи мо короче дасташ так ҷои чи шуда буд нависян ки дастиш чи дастиш камтар рани на зигёнка пигёнкаш мекунем ай куҷо гирифтесте аз сари куча тай замин бояд бурава ку дар он охири куча мудагеш та шаршара рехтаист тамошобинои азиз озията чой мекунам чои саҳарӣ пишакам қақам метяки ба камакат қатъи шумо суҳбат мекунем дӯстони азиз оиди голос ва манераи ма оз як комментарияро хондум нависиян ки голос манера ужасно короче голос манераи ма ма мегум барои чи голос қатъи манераи ма данный момент манераҳои ма манера поведения боша ужасная инчада одамо кино тамошо доранд чи хеле мебина як кнопкаи компютер аллакай нест чхебезебичумите печка алол давом дора корубур ма кадем шидем ака вақти камакак суҳбат дорем тамошобинон нони гарм омад фаромарз ва сари ҳамин як пиёла чойда мехом камакак суҳбат кунем 2 пиёла чой кардам анода чойник накардам хунук мешава намехӯранд анам касоне ки мегӯянд ки овозут ужасающий манера вообще фу ма гуфтанем ки подписчико охир аввал видеода ман хали будам манераом ассалому алейкум баъд ҳама чи тайёра ҳама чи хушрӯ вақте ки нав мисол блогера сар мекунӣ ҳам хеле аҳози чизе шидеса ин реальный чизе ки дар зиндагиай фаҳмиден ҳама хелайда мисол пеш шумо влогое медиҳед ки мо мехостем дар назари шумо хуб товем мо мехостем шумо моро дар симои мо ягон идеал шараф айрон ягон чирада бигем чихе одами тозакори хушрӯ ҳама тарафа ҷиҳата бисёр одамо ҳам хеле ҷиҳатошона аввал нишон метиҳанд даже вақте ки ай дастаи овозоё гап зада намешавад вақте ки одамо мехоҳанд мисол вақте шинос мешаванд духтару бача ҳар кас хусусиятҳои нағзи худша нишон медиҳада чӣ хел одами нағза чӣ хел характери ганда надора ва баъдан дар зиндагӣ характерҳо мисол пайдо мешаванд бо навигариҳо видеоблогерҳо ҳам хел мекунам ки ҳам хеле ҳам дар аввал беҳад чӣ мешаванд ва баъдан вақте ки уже қабул карданд тамошобино биёча наочамам омад дастшақа вақте ки қабул карданд уже уда фарқ нест ту дод мезанӣ ва мегӯй ҷақ мегӯй просто реальный жизньта нишон медиҳӣ барои реальный жизньда дар кор нестай ки миленький дурӯғда короче даунша бага мезанем да биби омад пакетиё ча бине фаберлик немай хеле фаберлик нака ҷо гирифт айхони нилу изобретение нав ёфтаниё дар аробача бочкара бурда пир када биёранд ин бочка беранда буд барои корҳои ҳамин намедонам ҳавлин мавлин ам хеле чизо бочкае ки барои хӯрдан барои ванна мера у тарафта алоҳида бочкаи нечада буд дастшӯиам хеле ҳозенам хер барфо овшдестиям навақ шумо дар нақл кардаи буд дар бораи ҳамун чӣ гуфтанӣ будем ки чам омад ка гап зад намозоша хондаста буд набаъд ма берим буромадам ҳамун гапам нотамом монд хулоса дӯстони азиз касоне ки канали ман омадагӣ ӯ этапа уже ма гузаштагим этапе ки хидма одама ки нағзак нишон метиҳам этапе ки реальный мисол ҳоли ама реальный нишон надодестам ҳоли реальный додувоя шумо надидагем не ки ай ҳамун этапе ки аккуратност мемураму меғалтаму адабӣ уже ма гузаштагим уже ма чиста чӣ коре ки қариб 30% оригинал нишон додестам пеш мисол
5% оригинал нишон медодем ки га фақат худмона хуб метрошидем ҳози не ҳози 30% оригиналай ва каналҳое ҳастанд ки 100% оригиналанд зуранд неки ва ё комментарияшон закрытия шумо наметавонед фикротона даво бинависе ва ё фикри шуморо одобрит намекунанд да коммент намеброяд дамо неки озодӣ баёнай нами ҳақорат ҳам менависанд медроем мехонем хайба удалитш мекунем неки баъзе гапое ки манерай безеб тудасуда ра ман мехом бифаҳмем ки манераи ман алиш намешава аллакай ва вақте ки ман асабиюмон ки ман дод зада гап занам ин реальнай ман наметавонам вақте асабӣ шида спокойно гап задан мисол ман наметавонам ки асабиятам гузара асабоним бигзара ба бишинам гап занам ин тари ман наметавонам мисол ягон вақт редка асабӣ мешавам нами нисбати кадоме ки видео да ягон чи мегам сразу ответ метавонам ша а так бо гуфтестам ки уже гузашт даврои ки 4-8 мекардем худмона овози гудар наброя ихали нашава ухали нашава озе камтар ман уже гуфтестам 30% ози конкрет ништагия видеомон прямой най саҳар чиқаба яхако уже оштан камака ки дигаш мондай тамом осмонам соф шуд значит ишав ях мешава короче имрӯз просто влоги чиста хонагӣ буд